салом тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали Арзанда. Влог айхона сар мешавад. Ман ҳозир хонада ҳама корро кардам, хӯрок тайёр кардам. ҳозир сиёвушкати хонаи хуштомадам рафтани ҳастем, лекин берун ҳаво беҳад безеб, хушрӯ офтобак буд, лекин ҳозир бо ҳаво гирифтагам хел безеб шуда. дирӯз ман янгамшон кати бозор рафтем, як-ду чиз гирифтам, мехоҳам шумода нишон додан. Ман бисёртар ай бозори Сомон аслан ан ҳамин сумкачая гирифтам. Беҳад ман дарости гап маъқул шуд. Нағз рангаш дига хел инҷа равшантар менамуд, лекин рангаш хел аз ҳадди бад равшан неста. Анами хел ай ман майдача будак, барои ҳамин ман хостам ки камтар калонтаракша гирам, барои ки бутулка ҳаст, дору пору бисёртар ман барои кӯдакон мегирам. Бутулкаву, салфеткаву, румолчаву, шапкачаву ҳам хел чиза бисёри бадай сумкаи майдачада ҳечи намеғунҷад, танҳо телефон меғунҷид, тамом. Баъд ҳамина гирифтам ки то ки ҳамачи хушрак ҷамъакак даруни ҳаминда ҷамъ истад, ҷо гирад ҳамашкӯе. Манам хел чӣ хел гумхай качестваш нормальни, мана ҳатто легаҳои нилуфар аллакай андохтаашона. Качестваш чӣ хеле ки гуфтам нормальни, хел зури нағз не, барои ки ман сумкачаи майдачае ки гирифтам рости гап 4 сол шуд, 5 сол шуд ки ман вая истифода бурдестам. Ҳама вақт ҳавай кати ман будам. Нав акнун камтар гӯем хел болош безеб шудагӣ буд, барои ҳамин ман аниш кардам. Ҷоҳош уже аллакай хира шуда буданд, барои ҳамин. Ва боз чӣ хеле ки мебинед хонаҳои мо гилем надорад, аллакай ҳаво хунук шудак ва якта домашний гирифтам, хел хушруд чай ино ки ман мехостам ки пешаш хел маҳкам набошад, кушодагиша мехостам гирифтам, то ки ам хел даруни тапочкада почаҳарақ накунад гуфта, барои ҳамин. Лекин он қадар бисёр набуд, камтар як 3-4 намудаш буд ки ман умуман маъқул нашудан. Танҳо як намудаш маъқул шуд, беҳад хушрӯ буду, лекин вай 50 сомон буд, рости гап дилам нашуд гирифтанда. Баъд ҳаминоя дидам маъқул шудак ман гирифтам, янгамшон дидан ки ино ҳам хел хушрӯ манда маъқул шудан гуфта, бо ваям омада ай ҳамин намудаш гирифтем. Ман бисёр чиз нагирифтам, бисёртар янгам кати рафтам, вай харид кард бисёру, ман ҳам хел катишон рафтам, лекин ман ҳамин чизое мехостам харидан, барои ҳамин харидам. Лекин ҳаво хунук зимистон шудааст, барои кӯдако то жемпирчато, изорчато, майкача ҳам хеле чизо гирифтан дар кор, барои ҳамин ман майда кам якта гирифтам, мондестамшона якбора бисёри бад намешад. Охи ана мехел тамошо бинед. Ҳозир рафтем ман кадоя нишон диҳам ки кадоя чӣ хел кардем. Ана ҳамин хел ин кадоҳо шудак беҳад ҳамин хел бамазза ҳастад ки тамошобинони гиромӣ ҳатман тайёр кунед. Ман насиб алоҳида тайёр мекунам, ягон видеои кӯтоҳ карда, барое ки беҳад бамаззаи одамое ки умуман каду намехӯранд, каду маъқулшон неста, бовар кунед агар ки ин хел тайёр кунем ку мехӯрем, барое ки ҳамин хел тайёр карда ки намегӯӣ ки кадуҳай беҳад бамаззаи аҷоибот, хушрӯ. Чӣ хеле ки гуфтам маззаи кадуя намефаҳмӣ, ширна, инҷа бисёртар ин шакар дорад, чӣ хел гӯям ранги варенӣ шудагие. Лекин ман ина да духовка мондамша, ин хел камтар сахтак шудагӣ ҳастада, гӯям ин хел мулоими ки обдодишондагӣ ҳаст ку ин хеле неста. Лекин агар ки дег дапази ҳамин хел мулоим мешавад, ранги варенӣ барӣ мешавад, ба монанди варении харбузагӣ ҳастай. Чӣ хеле ки ҳамон варении харбузагӣ бамазза ҳастай, манта бисёр маъқулай. Ҳамин кадуги ана ҳамон хел бамазза мешавад, ана ҳамон хела гӯем маззаш ан ҳамин хел. Мана нилуфарай сайзи гирифтем, сиёвуш хулиганӣ кардестай, бобоша интизор ки кай мебиёянд. Да мана ин парки кушода истодаем мо. Крокодил, да. Инҷа мана парк. Ман инҷа дека мегунша рости гап вақти ҳамон давраҳои мактабхони ҳамҷа омада медромадем, тамом. Дига баъди вай надромадам ягон бор. Дарунаш чӣ хел шуда ифтад.
тамошобинони гиромӣ чӣ хеле ки мебинед, ман аллакай кадуя майда реза кардам, пӯст накардам, шам хел пӯсташ каси андохтам ва шакара пошидаму алоби паста кагдам мондам. Мози сарпӯшаша мемонем 1 соат 2 соат, ба фикрам то 4 соата бояд ки ҳамин ҷӯшад, ҳамин вай кадукати шакар бояд ки ҳамин шакараш об шавад ва ҳамихел обаш ғафс шавад. гӯем ҳозир ман мемонам бо нишон медиҳам канин чӣ хел шудай. Тамошобинони гиромӣ, ман кадуҳоя тайёр кардам, анаме хел шуданд. Рости гап манда о қадар маъқул нашуд. Чӣ хел гум ҳама хел ки даруни об дояд ҷӯшондию ширина тамом маззаи кадуя мефаҳмем, медонӣ ки ҳама хел каду хӯрдестим. Манда медонед духовкада кардам, ана ҳаваи манда маъқул шуд. Ин рангаш хушрӯ, ҳамихел видашам хушрӯ шуд, лекин вай тафтонда кардагиҳо дар ҳақиқат бениҳоят болаззат буданд. Иноям ба маззаю не ки чайни вай тафтонда тайёр кардагиҳо неста. Ана ҳамихел як коса шуданд, не ки ба мазза шудагӣ нағз. Инҷода ман шир ҷӯшондам, шир буридай. Саҳари хурсанд шудам, шир гирифтам ки набинед чӣ хел шир бурида кавай кардам ба. Баъд 1-3-4 қошуқ ҷурғод андохтам, то ки творог шавад. Ана михел. Ҳозир ман хонаҳои уборка мекунем, баъд хонаи очамшон мерем. Вайда ягон намуд печени тайёр карданда. Имрӯз ҳаво беҳад гирифтагӣ, ана михел камтар ҳаво салқин. Имрӯз 1 ноябр. Ана ҳамин хел. Сафличаи майонеза шушта мондам ки хоқ шаваду, баъд намакада ҳамин қитича гирам. Вай шишагида буд пешвақт. Вай асад вазбин ҳам сарпӯшаша он қадар камтар сарпӯшаш сахту гӯем кушода пӯшиданаш. Баъд гуфтам ки вай да чои кабуд мегирам, инда намак мегирам. Бо як намуди дигар бозорда дидам, хел сарпӯшаша тоб дада мекушои ки анағаёш нағзтар. Гуфтам ай ҳаваё мегирам барои намаки калону намаки майда. Намехел. Хоб тамошобинони гиромӣ, ман ази хонаи очамшон рафтем, печени тайёр кардам. Берунам шамоли безеб ки намедонам рости гап овози мана шунидистен ё ки не. Ва ширини қандак тайёр мекунем. Дина мехостам тайёр кардан, лекин наомадам очамшон. Ази мерем тайёр мекунем. Мерам аввал бозор медорам, имрӯз интернет нест, интернет аллакай куштан. Рафта пулшро спорам, баъд дина ҳамин прямо эфир карда истодам ки светои куштан. Имрӯз рафта, имрӯз интернет нест. Барои ҳамин хона берунам ка шамоли безе борон мезанад чи. Дидам наҷовай. ҳаво гирифтагӣ. Ана мо печени қандакам тайёр кардем. Ҳам хел як поднос шуд. Бо мана инҷода бо як галаи дигар. Ва ёшта варёнка нарасид, иношта варёнка, инаш сгушонка дорад. Гир. Охай гир хушрӯй чӣ кор мекунад? Бебинад Нилуфур дастоб часпак мешад. Гуфта нагирифти сай хушрӯ. Гир. Гирен охи. Хай бия ман тарелкада гирифта чимша. Бас. Парто хушрӯ пешда. Молодец. Парто. Охи вай дастада мегири, мегази мехӯри. Гир. Сахта. Дилиш намеша сахт қапад. Масло нест, вай варёнка ҳай. Да. Тут шоколад видишь? Вижу. Тамошобинони гиромӣ, шумо ягон бор кроссовкиё ё кетиё стиркада шудагӣ ҳастен ё ки не? Ман дуюм бора ки аллакай тахкинен ози ман мерам. Ман ин кетиёи Нилуфарро ман дубора ки аллакай стиркада мешум, машинкада мепартомшона. Бинен тозаак хушрӯҳак, ҳам ман ин дарунаш тозаи хушрӯ мешад, ҳам берунаш, ҳам инҷоҳош тоза мешад.
ростига ман якум бора 30 дараҷада монда шуштам шуна то ки клёш нахезад. Гуфтам ба яке ки не нағз бо мана дуюм бора 40 дараҷада мондам ки тозатар бошуяд. нағз хушрӯ бинен ягон ҷош ягон чиштагӣ не, ягон клеҳош ягон ҷош хестагӣ несте, тоза ки хушрӯ гӯе. Манам хел бо ҳоли ино таран бо хушк шаванд бо сафсафедӣ хушрӯ меша. анами хел инҷода ман гӯшти мурғ мондам то ки пазад. мехоҳам ки салат кунам ягон хел. ҳамихел вай гӯшти мурғ гароҳ ҳаста, лаблабо ҳаста, лаблабоя низ мехоҳам ҷӯшондан. ҳамихел кардан бинед. ҳамихел ози пазан светомо накуштан, намедонам барои чӣ озиро бо светоя куштестан. вай свет нест ҳозир, барои ҳамин вай кардан дар кор. свет нест, хайра стирка тамом кардак, баъд светоя куштадан. ин хонаи аҳволша бинан, игрушкаҳои нилу либосҳои овардан мози таҳ мекунем шуна лаббай. ну хай гирен мони нахед нилуфар либос офтоб кадистай. ахай гирен хушрӯ монен аккуратно монен. не давай ты. давай. чӣ тар несте? Тарай вай. Ман ҳозир аз стирка гирифтамша. Кани вайша теманда? ҳамихел нилуфар фақат ҳамин чизои худаш офтоб мекунад. дод медонад ки тиен ман офтоб кунам. ман инҷода кетиёи нилуфара офтоб кардам. мана ин гула очам овардан ту багдам шинонда овардан. ҳамихел тамошобинони гиромӣ свет нест. ҳозир мастоба кардан дар кор. ҳозир равам ҳамошандазам. хайрат ки газ дар мегирад. газ ҳаст. нағз ҳаминаш. берун ҳаво хуш, роҳак, офтобак.